ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. Имрӯз хостем дар бораи писта ва хусусиятҳои шифобахшии он каме суҳбат карда бошем. писта ба организми инсон хеле фоидаи бисёр дорад, аз ҷумла ба мағзи сар, зеҳнро яъне ки тез мегардонад, ҳолати майнаро ором нигоҳ медорад ва сурфа, дилтапак яъне ки дилбозӣ, қай, беҳузур, беҷо шудани дил, дарди рӯдаҳо ва сардии ҷигарро дафъ мекунад. гиреҳҳои ҷигар маҷроҳои ғизо ва заҳраро мекушояд. ҷигарро аз моддаҳои бегона пок месозад ва дарди ин узвро ки ҳастарӣ бошад ба ибро меоварад. писта ҳамчун ғизо камқувват аст, вале агар инро бардавом бихӯранд баданро фарбеҳ мекунад, меъда ва сари онро қувват мебахшад. хусусан бо пӯсти берунии он якҷо бихӯранд лоғарӣ, гурда ва зардпарвинро дафъ мекунад. иллатҳои сипураро бартараф менамояд ва барои газидани ҷонварҳои заҳрнок шифо мебахшад. пистаро бо шакар бихӯранд таъсири ҳавои вабоиро ислоҳ мекунад. мизоҷи пӯсти сабзи берунии он сард ва хушк аст. агар онро бихоянд милк ва дандонро мустаҳкам мегардонад, даҳанро хушбӯй мекунад. ҷӯшиш яъне ки пухтани даҳанро шифо мебахшад. пӯсти сабзи берунии онро куфта бихӯранд дил ва меъдаро ниҳоят қувват мебахшад. пашмакҳои меъдаро қавӣ мегардонад. қай, оруғ, исҳол ва ташнагиро дафъ мекунад. агар пӯчоқи сафеди сахти онро дар об ҷӯшонида, дар он об то ноф даромада нишинанд, мақъад яъне ки кӯтане ки баромада бошад ба ҷояш мебарад. пӯсти дарахт ва барги онро дар об ҷӯшонида, он обро кам кам ва бардавом бирезанд, назлҳоро банд менамояд. дарди мақъад ва бачадонро шифо мебахшад. қутур ва хоришро ба ибро меоварад. шапӯшро ҳам нест мекунад. агар бо ҳамин об ба мудовамат яъне бардавом мӯйро бишӯянд, васвос, моддаи савдоӣ ва инчунин заҳрҳоро аз бадан дафъ мекунад. мағзи пистаро бисёр бихӯранд ба меъда зарар дорад. равғанаш ё мағзашро бардавом бихӯранд низ ба узвҳои поёнии бадан зарар дорад. давои ин зарарҳояш зардолу хӯрдан аст. ба ҷои писта мағзи бодоми ширинро ва ним баробари вазни он мағзи чормағзро бихӯранд равон мебошад. агар пистаро бисёр бихӯранд, иллатҳои шароро яъне аллергияро пайдо мекунад. дар ин ҳолат сирко, анортурш ва зардолӯи хушк бихӯранд, зиёнаш ислоҳ мешавад. дар таркиби писта баъзе витаминҳое ҳаст ки ба организми инсон хеле зарур мебошад ва онҳо организмро қавӣ мегардонанд ва дар ҳолати мӯътадил нигоҳ медоранд. ин буд каме маълумот дар бораи писта. ба канал обуна шавед, ба видео лайк монед. агар савол ё ки ягон ҷойҳои нафаҳмидагӣ дошта бошед ё ягон пистаро дар таҷриба дида бошед, ба комментария ҳатман нависед. саломату бардавом бошед. худованд нигаҳбонатон бошад.